салому алайкум бинандагони азиз, инҷо шаҳри Душанбе, боғи Рӯдакӣ. имрӯз 3 феврари соли 2025. бинед чӣ хел манзараҳои зебо, хушрӯ. мана инҷо гулҳои об монда истодам. тозагии шаҳр. мана раиси шаҳри Душанбе хизматҳои насб карда истодааст, барое ки туризм тараққӣ кунад. тозагӣ, нигоҳ бини боғҳо, гулу гулзор, ҳамин барои саломатии инсон муфид аст. мо ба раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ барори кор мехоҳем. 150 сола шавад, барои халқу миллату ватан хизмат кунад. ҳамин коргарои ҳамин гулҳои нигоҳубин мекардагӣ. Как? Тайский розы. По-таджикски понимаешь? По-таджикски разговариваешь? 听不懂， Ты Китай? Ты Китай? 不明白。 Mana inҷо бинед, аз Чин, аз Китой одамо омода кор карда истоданд. Дунё худаш ҳамин мардуми мо аксараташ барои марди кори ба расӣ меравад, не ки дар ҳаминҷо ҳам ҷои кор зиёд ҳаст. беҳтарин манзараҳо. шаҳри Душанбе рӯз аз рӯз ободу зебо шуда истодааст. ҳар як шахсе ки ба инҷо мебиёд аллакай бо як меҳру муҳаббати самимӣ меравад, бо гашта мебиёд. ҳамин қисми туризм тараққӣ мекунад, одамо рафту омад мекунад. ман инҷа мардум тайёр кард бо ҳама чӣ ба нигоҳубин дар кор. ҳамин инсонам агар худаш ба нигоҳубин карда то 100-150 сола умр мебинад, бемор намешавад. ҳама чӣ дар дасти инсон, худо, табиат. мана беҳтарин дору об ҳаст. фаввораҳои бинед, оби шифо аз зери санги қуллаҳо. тез тез баро, бар сар дарди ту даво. ин шаршари обам ба одамо даво мебахшад. ҳаво тағйир метиҳад. бо об будан, наздик будан бо об саломатӣ барқарор мекунад. хонаҳоба нашинед омардем, бисёртар буред боғҳоба сайру гашт кунед. ҳаёт ин ҳаракат аст. ҳар рӯз ҳисоби миёна бояд шумо 5-10 километр роҳ гардед. барои мардуми шаҳри Душанбе чандин боғҳоя ҷаноби оли асис доданд ки одамо табиат хити бошад, умрша дароз кунад, ҷангу ҷанҷол накунаду ҳамин умри дароз, хушбахтӣ, хурсанд бошад. саломат бошед. мана ин шаҳри Душанбе. мана тамоми дарахтҳо аз гӯшу канори дунё оварда шивандагӣ. аҷаб шаҳри дилорои Душанбе. тамоми зебоиҳо дар дунё будига дар ҳамин Душанбе ҳаст. мана бинед зери дарахт як кас ишта компютер кардааст. мана бо ин тараф мардум белу каланқати гулҳои нигоҳубин карда истоданд. мана донишҷӯ аз донишгоҳ биромада тои хонаҳошо рафтодем. мана ин аст тинҷӯ оромӣ дар шаҳри Душанбе. саломат бошед, сарсола шавед.